дӯстони азиз, айни ҳол мо ба назди хонаи апаи Гулистон, яъне Гулистон Одинеева, ки як ҳафтаи қабл дар бораи ин зан, ин модари танҳо навори видеоеро дар ютуб-канали Пресса TG пахш карда будем, омадем ва бисёртаре аз нафарон хостанд ки боз аз аҳволи апаи Гулистон бохабар шавем ва инҷом мо ба иёдати он кас меравем. салому алейкум апаҷон, чӣ хел шумо нақстин? Чӣ кору борутон хуб? Ҳама нақст? Апаи Гулистон, мо барои айёдати шумо омадем. Як ҳафта қабл мо дар бораи шумо навор гирифтем, дар ютуб-канали Пресса TG пахш кардем ва бисёртаре аз ҳамон нафароне ки шарҳ менависанд гуфтанд ки як бори дигар ҳамин модарро рафта хабар гиред, аз ҳолашон бохабар шавем ки чӣ ҳолу аҳвол доранд. Ба ҳамин мақсад мо омадем ва аз ҳама зиёдтар гуфтанд ки корти бонкӣ кушоянд, ки мисол мо бародарони муҳоҷир, он нафароне ки ҳам дар Душанбе ҳастанд, Хуҷанд ҳастанд ва ё Хатлон ҳастанд, мехоҳанд ки ба шумо кӯмак кунанд ва дархост карданд ки бояд картаи бонкии шуморо гузорем. Мо барои ҳамин ба ҳамин мақсад омадем ва шумо картаи бонкӣ кушодед? Бале, кушодам. То ин вақт мисол баъди навори мо ба шумо ягон нафар кӯмак кард? раҳмат ба ҳама одамоне ки мисол маро дастгирӣ кардан, кӯмак кардан, одамони ҷумҳурии Тоҷикистон, одамони берун аз Тоҷикистон, муҳоҷирон, раҳмат ба ҳамашон ки кӯмаки худро ба ман дареғ надошта. ман карта кушодам, картаи худма гирифтам, вай мекунам, равон мекунам. Хай касе ки бо чанд қай зурш мерасад, мисол ба чени зур расиданаш, хай маро кӯмак кунанд. раҳмат ба газетаи Тоҷикистон, сомонаи Пресса TG ки маро ба навор гирифтан, маро дастгирӣ кардан бо ёрии амиё, ина маро хеле вай кардан, ёрдам кардан, дастгирӣ кардан ҳамаи ҷо. ҳазор раҳмат мегӯм ба ҳамаи одамоне ки маро дастгирӣ мекунанд, кӯмак мекунанд. апаи Гулистон, то ин вақт бародаронатон, ҳамон 4 бародаре ки доред, бо шумо дар тамос шуданд, яъне боре аз аҳволатон пурсиданд баъди пахши навор? Не, ягон кас дар тамосам нашуда, ҳечка напурсидарам. ягон кас напурсида. Фақат ҳамин одамои ҳамин муҳоҷират на ёрдам карастанд, занг мезананд, мепурсанд ай аҳволум, хай мега зиқ нашавед, мо кӯмаки худмона ба шумо мерасонем, ҳам хеле ёрдам кардаистанд. ман барои ҳавай мегӯм ки бозам мегӯм ки ҳазор раҳмат ба ин бародаро ки мисол мара кӯмак. ҳамин 6 рӯзе ки мисол ба навор гирифте шумо, ягон касаш мада занг назадай. имкон доред ки ҳамон рақами корти бонкии худа барои ҳамон бинандагони мо хонед, барои он нафароне ки мисол интизори корти шумо ҳастанд ва мехоҳанд ба шумо кӯмак кунанд? ина ман ҳозир рақамҳоро мегӯм: 637 46 70 73 522 94. Инамин рақами корти манай. ҳамагӣ чанд нафар кӯмак кард? ако бисёр додарҷон кӯмак карда, намедонам. Дар ин карта як 4-5 нафар дар ин карта пул карда. Хеле вай дар ному фамилияам бисёр одамо кӯмак кардан. бисёр вай кардан рафтам ай банк гирифтам. тамошобинони азиз, ана ин корти апаи Гулистон, яъне Гулистон Одинеева аст. Аз бонки Эсхата корт кушоданд, корти ягона аст ва ҳар он нафаре ки имкони кӯмак кардан дорад ва тавони ба апаи Гулистон дасти кӯмак дароз карданро дорад, дар рӯи навор низ ҳам мегузорем ва шумо имкон доред ба ҳамин корт маблағ равон кунед ва ё рақами телефони апаи Гулистонро низ дар рӯи навор мегузорем. имкон доред аз ҳолу аҳволи ин модари танҳо бохабар шавед.